Дӯстон, нафароне ки аз ҳар гӯшаву канори дунё моро тамошо доред, мо аз ин тарафи экран ба он тарафи экран, яъне ба шумоёни азиз, як саломи гарму ҷӯшонро аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, вилояти Суғд ва хосатан аз Хуҷанди бостонӣ ва алалхусус аз дохили муассисаи давлатии Қасри ҷавонон иброз медорем. Хурсанд ҳастем, ки бо мо ҳастед, моро тамошо доред. Ва боядам қайд кунам, ки имрӯз бахшида ба 80-солагии Иди Ғалаба як консерти бошукӯҳ дар ана ҳамин толор баргузор мегардад. Дӯстон, ростӣ ёдам нест, ки бори охир кай мо аз рафти барномаҳои консертӣ ба шумо навор пешниҳод карда будем, аммо ҳамин корамонро ёд кардем ва умед баро мебандам, ки навори имрӯзамон ҳам чандон писанд ва қобили қабули шумо хоҳад гардид. Боядам қайд кунем, ки имрӯз барномаи консертии ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Қобилҷон Зарипов ва шогирди ҳамин нафар Эркин Одинаев, яъне консерти муштарак, манзури ҳаводорон карда истодааст дар Хуҷанди бостонӣ. Ман фикр мекунам, ки толор пур мегардад, консерт аҷоиб мегузарад ва мо низ ҳаракат мекунем, ки лаҳзаҳои аҷоибтаринашро ба шумо албатта ки нишон диҳем. Дӯстон, албатта ба YouTube канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед, зеро ҳама ҳаракат ва талоши мо танҳо барои шумо. Ба шумо тамошои хуш, ба мо барори кор. Рафтем. Дуруст саидме, на саидме? Яктам ту салом расонда монед. Салом ба тамошобинони азиз. Маҳмудхона барномашон беинтиҳо фақат чотки мошина мегузарад. Саломат бошед, раҳмат. Беҳтарин. Консерти имрӯзе Комронҷон ба намор мегиранд, а рӯзҳои наздик. Бале, бо як сатҳу сифати баланд, а? Качествои зӯр. Хай, дӯстомо аз Душанбе илтимос кардам ва ё ҳаминҷа ва ё старший ку мо хай инҷа вай. Саломат. Не, худатон шумоям старшии ганда не. Салом, Комронҷон, яке аз беҳтарин наворбардорои Тоҷикистон. Саломат бошед. Ҳоло бошад, дӯстони азиз, мо вориди ҳуҷраи пардозии қаҳрамонҳои консерти имрӯза мегардем. Рафтем. Ана устод бурафтуса, агар донедага, Мирзо Умар Мирзо Ахмедов иноям. Ассалому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Шумо наст, саломатон наст? Ассалому алайкум, ҳазор раҳмат. Шумо наст, наз омадед. Ассалому алайкум, ассалому алайкум. Чӣ хел шумо? Ассалому алайкум. Шумо наст, дуруст саид, наст саид? Устод, ассалому алайкум, ассалому алайкум. Шумо наст? Шумоям, шумоям. Салом, дӯстон. Анакнун як дақиқа вақти шуморо мегирам. Бояд қайд намоям, ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон Интернешнл аст. Ин бонк бахшида ба 25 солагии хеш аксияи Бурнок 2025-ро оғоз мекунад. Интиқоли пулиро танҳо аз Имон Интернешнл қабул кунед. Барои ҳар як 500 сомони интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. Имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотпулии ҳармоҳаро аз даст надиҳед. Имон Интернешнл, дӯсти молиявии шумо. How would you say like my love in Persian? Azizam. Азизам, мехоҳам бо ту бошам, дар олами орзу бошам, бо ту рӯбарӯ бошам, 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 азизам. Дӯстони азизу арҷманд, дар паҳлӯи ман ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди олиқадри мо Қобилҷон Зарипов. Устод, як бор дигар ассалому алайкум. Салому алайкум. Хуш омадед. Саломат бошед. Иди Ғалаба ба шумову ба кулли мухлисонатонам муборак бошад. Манам аз номи худам, аз номи шогирдам Эркинҷон, тамоми мардуми Тоҷикистона, тамоми мардуми шаҳри Хуҷанди бостония, тамоми мардуми вилояти Суғда ба 80-солагии Иди Ғалаба табрик ва муборакбод мегӯям. Ин барои ҳам ман, барои шогирдам Эркинҷон як ифтихор аст, ки дар 80-солагии Иди Ғалаба мо як консерте барпо кардем. Мухлисоя ҳамеша хушомадед мегӯям. Дар хизмати мухлисо ҳастем. Фикр мекунам, ки барномаи мо як барномае мешавад, ки дар дидаи мухлис ҷо мешавад. Салом, бигзор ҳамин хел бошад. Саломат бошед. 80 соли дигар дар ҳамин саҳнаи тоҷик бошед. Бо Илоҳ, ҳам бошем. Саломат Бо бошед. ҳам бошем. Саломат. Бо ҳам бошем. Ман умед баро мебандам, ки воқеан ҳам имрӯз як консерти таърихӣ пешкаши мухлисон мегардад. Саломат бошед. Албатта, мухлис баҳошо метиҳад, мухлисои азиз баҳошо метиҳанд. Ман фахр мекунам, ки ҳамин овози ману Эркинҷон дар дили диди мухлисо ҷо шудагӣ аст. Ин барои мо як ифтихор аст. Абадан монад. Илоҳим. Бахшида ба 80-солагии ғалаба тамоми мухлисои азиза, тамоми ҳамватанони азиза табрикоту таҳният мегӯм. Ман имрӯз мо хеле хурсанд ҳастем, ки дар 80-солагии ғалаба бо ҳамроҳии устод Қобилҷон Зарипов як консерти хотирмон дар шаҳри Хуҷанд мондем. Ҳама дӯстои азиз, ҳама мухлисои азиза хушомадед мегӯм. Саломат бошед. Мана ин аввалин барномаи консерти давоми ҳамин фаъолияту эҷоду ин чандин барномаҳои консертӣ буданд ва ин яке аз онҳо. Ҳамин ҳиссиёту ҳаяҷон то рафт ҳамин кам шуда истодааст ми ё ин ки баръакс, пеш аз саҳна баромадан? Ҳиссиёт, ҳамин мухлисо мебинем, хурсанд мешавем, Маҳмудхон. Не, масалан, ҳамин консерт чӣ гуна мегузаштагӣ бошад? Албатта, ин чиз ҳаст, албатта, ин чиз ҳаст. Ҳар як одам хайр, ман дилам пури устод, ки устода барам ҳастам, ҳамин дилпурии устод худо ба ғайрат гирифтодем. Хуб, ҳамин гуна консертҳои муштарак ба ҷуз шаҳри Хуҷанд нақшо чӣ гуна аст? Дар дигар минтақаҳо боз ҳам пешкаш мешавад? Ният дорем, дар шаҳри Панҷакент монем, дар райони айни Қасри Нав монем. Боз насиб бошад, 25 май дар шаҳри Душанбе, пойтахт азизамон. Консерти муштарак. Бале. Ассалому алайкум. Алайкум салом. Шумо на саломатитон назме? Коротон назми? Шинохтедми? Ҳолатон назми? Қариб. Агар ёдатон бошад, як бор ваъда дода будед, ки кие бенам мешиносам гуфта. Ай, Маҳмудхон, шумо назми? Маҳмудхони қанд, шумо назми? Ака, чӣ шумо? Раҳмат, шумо. Саломатитон назми? Дуруст, саид не? Ман як бор ҳамун гуфтаҳои шумои санҷам, гуфтам, ки ҳамин ҳақиқат дорад ё не, чунки дар барномаи мо ваъда дода будед, ки Ваъда дода будем, о. ҳар нафаре ки ман як бор ҳамсӯҳбат мешавам, мешиносам гуфта. О, бале. Аки Абдумалик, шумо наст? Ассалому алайкум, амакш. Ассалому алайкум. Номатон чӣ? Саид. Саид. Саидҷон, саломат бошед. Аки Абдумалик, ҳозир мо ҳаминҷа интервю гирифтосем, оператори ман рӯ ба рӯи шумо безакалотам суруд мехонед. Як суруд хондадӣ, ёд кардем овози шумоя. Эй Худо, умрам ба пирӣ омадааст, хорам макун, ризқи рӯзиям биде, пеши касе зорам макун. Дар ҷавонӣ давлати ман кам набуд аз дигарон, бо асои пириям дар кӯҳу бозорам макун. Эй Худо, хорам макун, зорам макун, эй Худо, пеши касе зорам макун. Суруд буд аз устод Қобилҷон Зарипов. Саломат бошед, овозатон хаста набошад. Омада омада истед. Саломат бошед. Ана, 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 ассалому алайкум, ассалом. Агар дар ман дута дӯсти бемеҳр бошад, якташ ҳамин акам. Ино мо ба бемеҳр, мо ино ба, чунки аз сабаби серкорӣ ин нафар на ба Хуҷанд меоянд, аз сабаби серкорӣ на мо ба Душанбе меравем. Ака, хуш омадед. Лекин хайрат, консерт будааст, ки омадед имрӯз. Саломат бошед, ташаккур зиёд, дӯсти азизи. Аз омадани шумо албатта мо хурсанд. Гарчанде ки агар мисол дер дер бохӯрем, лекин дар тамос ҳастем. Бале. Хайрат, ки ҳамун сомонаи иҷтимоиам ҳаст. Дуруст, ҳамин. Саломат. Ба гуфтаи гапо, Инстаграма буровардагия сараш дарда набинад. Саломат бошед, саломат бошед, ташаккур зиёд. Имрӯз, Маҳмудхон, шумо агар хато беҳтарин накунам- инсон, беҳтарин дӯст ҳастед. Саломат Ягон бошед. сухани моро рад кардагӣ нестед. Саломат бошед, мо Саломат. ҳамеша паҳлӯи шумо ба. Зинда бошед, мо ҳам ҳамчунин. Саломат. Имрӯз, Худо агар хоҳад, баромади шумо ҳам аслан дар баробари устод Қобилҷон Зарипов, дар баробари аки Эркин Одинаев. Бале. Шумо ҳам имрӯз Бале. баромад мекунед, а? Як таронаи дуэт ҳаст, мехонем ҳамроҳи падар, иншоалло. Баъд аз он як тарона якка. Як таронаи яккаи худатон. Бале. Бизор як консерти яккаи худатон ҳам шавад. Худо хоҳад. Мо тарафдор. Хуб, бори охир кай буд сафар ба Хуҷанди бостонӣ? Пеш аз Рамазон. Пеш аз Рамазон. Маърака дошта будем, дар тарабхонаи Фарел буд, ҳамонҷо омода будем. Агар ин хел маърака набошаду ва омад. Не, омада истироҳат ҳаст. Ҳаста. Як ҳамроҳи оилавӣ ҳаст, албатта. Ҳамин кадом минтақаҳои Хуҷандро нағз медонед? 12 микрорайон. Хоб, як бор санҷ. Медонам, баъд Панҷшанбе бозор. Албатта, тамоми мардуми тоҷик медонад. Боз боз куҷо? Микроноҳияи 12-ум, бозори Панҷшанбе, боз куҷо? Боз куҷо? Ҳам тарафи тарафхонаи Фарел. Фарел бисёртар мебием. Хоб. Якасарой. Якасарой. Яку тӯйхонаҳо як тараф мемонӣ. Аку санъаткор ки шудӣ, албатта тарафхона медонед. Медонед. Ҷо ба чӣ? Хоб. Дар умум, лекин мебиём. Лекин ҳар гоҳ ки биём, фақат таоми шашлик, баъд ош, маркази ош, оше ки ҳаст, ҳамонҷо назди, ба фикрам хато накунам, мағозаи Асл аст. Ҳамонҷо ба медонам, а? Акуҳои азизи мо ҳамҷа кору фаъолият доранд. Ҳамонҷо ба бисёр таомҳои миллӣ беҳтарин. Хулас, Хуҷанди бостонӣ бисёрам рушд кардааст дар ҳама самт. Роҳи қуллаҳои баланд доимо сафар бошед. Нахуст барои саҳнаи муқаддас ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон устод Қобилҷон Зариповро даъват мекунем. Хуш омадед. Ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. Иди Ғалаба муборак бошад. Зинда бод Тоҷикистон, зинда бод ободии Тоҷикистон. То ин ки ман одам шавам, дарду ғамамро хӯрдарам. Ёди модар бӯи райҳон мекунад, бӯи шиванҳои бирён мекунад. Ғамгусорӣ ман шифоям рафт рафт, ёдаш акнун бӯи дармон мекунад. Хуш омадед. Имрӯз дар ҳақиқат бо омаданҳоятон ин барномаи консертиро зебо кардед, нур овардед, сурур овардед. Бори дигар ҷашни бузурги Ғалаба ба ҳамаи шумо муборак бошад. Ҳеҷ шодӣ нест андар ин ҷаҳон бартар аз дидори рӯи дӯстон. Ҳеҷ талхӣ нест дар дил талхтар аз фироқи дӯстони пургунар. Бори дигар салому дуруд. Мо имрӯз шод ҳастем, ки дар ин рӯзҳои пуршукӯҳ, дар ин рӯзҳои бахшида ба 80-солагии Иди Ғалаба, дар меҳмонии Хуҷандшаҳри мо яке аз ҳунарманди варзидаи, ҳунарманди пешрафтае, ки тамоми мухлисон имрӯз орзу доштанд, бо як барномаҳои рангоранги консертӣ идона, дӯсти бародари мо аки Қобилиҷон Зарипов, ҳунарманди нотакрор, ва дӯсти додари азизи мо, шогирди мо Эркинҷон Одинаев, имрӯз қадаматон нури дида, тоҷи сар дар ин бостони Хуҷандӣ мегӯем. Мо аз номи кулли ҳунармандони вилояти Суғди, шаҳри Хуҷанд, бори дигар қадаматонро дар ин бостони Хуҷанд ранҷа карда омадед, аз сидқи дил табрик мекунем. Ан ин кас наберачаи ман бибимо. Ҳамҷа шер багар даст чор қатор мехонад. Биби мо ҳам рафта рафта моҳи тобон мешавад. Ғунчаи ношуфтаям, ғунчаи ношкуфтаям, сарбарги хандон мешавад. Он замони бачагӣ, ку он макони бекамӣ, ку он замони бачагӣ, ку он макони бекамӣ, ку дидаҳои бенамӣ, қурбони остони падар, ку дидаҳои бенамӣ, қурбони остони падар, қурбони остони падар. Ҳоло ки мон обзагӣ, чой накардӣ, ҳоло ки мон обзагӣ. چای دم کردی نگی با مافزدی چای نگی چای دم کردی خشومه های در در زلفکاشو تاب دادی خشومه های در در زلفکاشو تاب دادی. Шарфиддин Саломов, вилояти Сирдарё. Инҷа Шарфидака дар Самарқанд. Инҷа акои Базер, як акои Базер дорам, аз Ургут омадагӣ, аз Душанбе, аз Хуҷанд, аз Айнӣ, аз ҳама ҷо. Акоҷон, хуш омадед. Мегӯед, чӣ фикр барои мардуми Тоҷикистон? Хуш омадед, акоҷон. Янгаҷон, раҳмати калон. Як суруди падар дар иҷрои Соҳробҷону Субҳонҷон имсол барои шумо имтиҳон месупорам. Агар ки гузаштам, бо давом мекард, нагузаштам, ба дигар намехонам. Соҳробҷон, Субҳонҷон, марҳамат, хуш омадед. Аввал пеши халқ, марҳамат. پدر انسانی نامهربان، پدر دلسوز، پدر غمخوار، برای بخت فرزندش خورد دائم غمی بسیار. پدر انسان خیراندیش، پدر به کینه و درویش، در این دنیای پر ارمان غمش از شادی هایش بیش. سهراب جان و سبحان جان، آدینه افا، کفکوبی های بلندی شما. زندگی آبی روان میتنان راحتی جان، عمر آدم گذران میتنان راحتی جان. زندگی آبی روان میتنان راحتی جان، عمر آدم گذران میتنان راحتی جان. دم غنیمت به جوان میتنان راحتی جان، وطنم زینج و امان میتنان راحتی جان، میتنان راحتی جان. با بهترین سرود و ترانه ها Erkin Odinayev را برای صحنه می برای. هرگز که تو آواره‌ام دیارم، جانا باور نما با عهد و پیمانم من. هرگز که تو آواره‌ام دیارم، باور نما با عهد و پیمانم من. شکی دستان زدن به خدا دلم زدن، شکی دستان زدن به خدا دلم زدن، شکی دستان زدن به خدا دلم زدن، شکی دستان زدن به خدا دلم زدن. صمیمانه استاد عزیز و استاد دیگر، شاگرد استادای ما، استاد حسن اکرم جان، استاد جان، قابل جان ظریف محمد را خوش آمدید میگم. به این درگاه مبارک باشه. صفی کنسرت باز زیادتر شده. من پدران، مادران عزیز، مادران نورانی، پدران نورانی همیشه از ترانه های شما بهره مندند. کجا مبارک باشه. استاد عزیز، مبارک باشه. جان، خوش آمدید. جان، خوش آمدید. دوستان. ای دوستی مهربان، با هم غنیمت دل، ای دوستی مهربان، با هم غنیمت دل، در روی این جهان با هم غنیمت دل، در روی این جهان با هم غنیمت دل. از آردی تو سبی سمرقند خورم یک گل دیدم و گل دیدم و گل را دیدم گل بوچه در شود دیوانا دیدم ای شب چی شبه کی از درم سر میموند هوای Ассалому алайкум, дӯстони азиз, падарон, модарон, хоҳарон, шахсоне ки инҷо оман қадам ранҷа кардед, хуш омадедон. Ана ҳамин ду шахс мактаби аллакай худашон қариб ки дорам. Мо ҳамин мактаби акои Қобилҷон устод сар кардем. Ако сар кардан, баъд мо сар кардем, ҳамин оҳиста оҳиста ҳамин мактаб мо ин роҳумои кушодига ана мактаби ако. Хуш омадед, аки Эркин Одинаев, хуш омадед акаҷон ба шаҳри Хуҷанд, ба ҳар дуи ҳамин шумо бозам қуллаҳои баландтарини эҷодият таманно мекунам. Ҳамин рӯз ҳаво гарм аст, медонам аз хона баромадан мушкил, лекин ҳама қадр кардам. Як қарсак барои худам озанем. Зинда бошед. Хуш омадед. Акнун дар зери ин фазои тинҷиву ободии кишвари азизамон ба умеди дидори дигар бо ҳамаи шумо худоҳофиз мекунем. ای بخارا قوتی اسلام از کسی نخونده.